салому алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодам. Бародаро, имрӯз мо барои шуморо нишон медиҳем топ 5 роҳи пулкор кардан аз YouTube бе монетизатсия. Агар видео барои шуморо интересен боша, лайк мемонем, видеоро поделиться мекунем ва видеоро то охира тамошо мекунем. яъне ки бародаро, чӣ хеле ки мо шуморо ваъда кардем топ 5 роҳи пулкор кардан аз YouTube бевоситаи монетизатсия. бародаро, дар ин ҷо мо ҳозир 5 роҳа мегӯм ва ё фарқият надорад, якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум наместан, лекин яъне ки кадомеша ки шумо метонем ба ҳамн восита шумо метонед ки сум даромад кунед аз YouTube. дар ҷои аввал бародаро, яъне ки ҷои якуме ки мо мегӯем, шумо метонед ки воситаи рекламаи YouTube, яъне ки чӣ хел шумо мегӯед ки ҳозир агар монетизировать карда набоша YouTube реклама сум наметад. Не, ин реклама YouTube ма хачада назар надорам. яъне ки ягон ширкат шумо мега ки биё масалан бигем ширкати дорува, ширкати 1x бета, ширкати ягон фирма, ягон аэропорт и так далее, ягон ширкатҳое ҳаста ки масалан шумо видео мекунед дар каналотон, бигем ина бисёре аз шумо ҳаста ки кинои турецки мепартоед, музикаи авторски прав мепартоед, лекин монетизировать намешавад YouTubeтон. лекин шумо метонед ки дар саршави ана видео ширкатҳоро бигиред бимонед, просмотри нормали дора каналтон, метонед ки ба ин восита ҳам ӯ ширкат шумо даромад шавад, яъне ки қатъи шумо договор мекунад, шумо да сум метаҳед, шумо мегиред дар сари ҳар як байдое ки мош мепартоед, медонед ки видеото минимум 50-60 ҳазор просмотр мезананд или так далее, яъне ки нормали результат доранд. шумо метонед ки ба ҳамин восита бародаро ширкатҳоро қатъишон договор кунед ва реклама бизанед дар саршави видеотон, яъне ки ин як роҳи пулкор кардан мешавад барои шуморо бе тариқи монетизировать, яъне ки любой блогер метавонад ки просто қатъи шумо договор кунад ва ё ки любой ширкат шумо метавонед рекламаш бизанед. ин бад роҳи якум, роҳи пул кор кардан аз YouTube бародаро. дар ҷои дуюм, яъне ки дар роҳи ки дуюм чӣ хел шумо метавонед ки монетизировать накарда сум кор кунед. дар ҷои дуюм бародаро, шумо метавонед, бисёре аз мо масалан мехоҳанд ки блогер шаванд, лекин мутаассифона канал кушода наметавонанд, яъне ки шумо бародаро бисёре аз шумо видеои моро тамошо мекунед ва боз ҳам метавонед шумо ито доред каналатон, яъне ки шумо канал кушодан просто так медоред канал мекушоед барои дигарора ва тайёр мекунед, полни настройка мекунед, мефурӯшед ва ово мегиред. Унҷо вақте ки шумо гирифтед бародарое ки дигар кас масалан мехаре намеё, шумо аввал логин паролтон алиш кунед, баъдан баъд кортона сар кунед дар YouTube бародаро. ба ҳамин хотир метавонед ки просто роҳи дигари пулкор кардан аз интернет бе монетизатсия канал кушодан. ва агар кам хел одам боша, ба мо бисёре бад муроҷиат мекунанд ки мо дар канал викака мо меёвем шумо дар клиент, яъне ки клиентотонро меёвем ки шумо мегиред ҳуй мекунед ба онҳо мефурӯшем бародаро, яъне ки инам як роҳи бизнес. ягон чиз намекунед, просто дар ҷои нишаста канали YouTube мекунед, настройкаш мекунед ва мефурӯшед барои дигарора. бовардорам ки барои шуморо бениҳоят осон аст. чем ае ки просто так видео мекунед ва ягон результат нест то вақте ки монетизировать намешавад. яъне ки роҳи дуюм метавонед ки канал бикушоед дар YouTube ва фурӯшед бародаро. роҳи сеюм, яъне ки дар роҳи сеюм шумо метавонед ки интрои канал тайёр кунед, яъне ки бисёре аз шумо метавонед интрои канал тайёр карда ва мо ҳам бо видео кардем дар ин мавзӯъ ки чӣ хел тайёр мекунем. бисёре аз блогерое ҳастанд ки интро карда наметавонанд, моро меган мо аз сабаби ки корбормуз зиёда успеҳ намекунем бародаро. агар шумо бошед дар группаи мо, силкаи группа дар описание видео мешавад ки дар онҷо медирем менависанд ё ки мода меган масалан, фарқ надорад чӣ хеле ки ҳаста, шумо метавонед ки барои каналошона интрои аввал, ахир, байн чӣ хеле ки ҳаста значокҳои каналшона масалан шумо тайёр мекунед, ба вайёро метиҳем ва ово дига истифода бурдан мегиранд далнашни. яъне ки роҳи пулкор кардан аирам просто так ту мегирӣ ай хромакиҳое ки мо ворид мекунем, интро тайёр мекунӣ барои каналша ва фурӯхтан мегирӣ бародар. любой намуди интро фарқ надорад, ӯ видеош бигем кадом тематика аст, падоби ҳамо саршави видеоам я интро тайёр мекунем мечиша. яъне ки роҳи пул кор кардан бародаро. ягон мушкилӣ надорад, просто камтар бояд сара кор бифармоем, яъне ки роҳи сеюм интро тайёр кардан бародаро. дар роҳи чорум шумо масалан чӣ хеле ки мо гуфтем дар аввал, шумо метавонед ки видео мепартоед ва дигар мавзӯъе мекунед ки просмотр нормали дорад видеотон ё ки просто подписчикотон активнистиен қаттон. дар ин ҳолат чиқор мекунед? любой блогере ки новичок, яъне ки нав сар мекунад ва результат надорад дар каналаш, просмотр надорад, подписчик надорад, шумо метавонед ки бигиред қатъи ҳамаи блогерои нав договор кунед. бовардорам бениҳоят зиёда мора дар як ҳафта қариб 100 одам зиёд менависад, ка подписчик ягон роҳ нест ки масалан мо
ягон одам биёвем реклама кунем ва тезтар подписчиктон бихезад тичени 1000 подписчики аввалшон ба ҳам хотир шумо метавонед ки договор кунед қайти подписчикотон шумо масалан ҳамкорӣ мекунед мегиред рекламара дар каналтон мезанед просто шумо суми вазми нагӯед ки водам неудобно нагалта примерно 500 рубл намта зато ай ҳеҷ бардоро шумо даромад кардестен мефаҳмед намира и агар ҳам хеле одамои бошанд ки ҳам хеле канал дошта бошанд мо да муроҷиат кунем мо бениҳоят клиенти зиёд дорем ки барои шуморо пешниҳод мекунем шумо метавонед ки воситаи каналҳои бародаро реклама кунед ва водам ҳам реачи результат шава масалан ваё блогере ки нав кор мекунанд дар ин соҳа ва одам зур навия ва шуморо метавонед ки просто так ай ҳаво даромад кунед ё бу агар бинем ки результати каналтон нормалне хеле нормали подписчик дорен лекин монетизировать кардагӣ нест мехоҳед сум кор кунед ҳастай бои хел ки бо масалан нормали суми крупни кор мекунед шумо метавонед ки я рекламатон минимум 5-10 ҳазор рубл кор кунед просто мег реклама мезанед ва уда подписчик медорад шумо даромад мекунед яъне ки раҳи чорум канали дигарора дахтун бикунед ва мешавад сообществам даже кунед қатишон договор мекунед сообществоаш сюжет мекунанд бисёриё масалан фарқ надорад чӣ хеле ки ҳаста яъне ки бемонетизировать просто так шумо сум кор мекунед ай каналтон бародаро и буд роҳи чорум панҷум бисёре аз шумо медонам ки видеотон мегӯед ки ака барои чӣ просмотр намегира барои чӣ яъне ки просмотри канали мо камай метавонед ки шумо барои панҷума дизайни любой блогер қати договор мекунед ки мебинӣ меҳнат кардеса масалан видеош чотки лекин сабабе ки дизайни обложкаи видеош чотки неста медорем менависи бародарам хел мо метавонем ки тайёр кунем қатиш договор мекунӣ ҳар як видеое ки он блогери новичок то ёд гирифтани хича мекуна договор мекунӣ контракт мебандӣ қатиш видеоша мощный дизайноша чӣ хеле ки ҳаминҷа дидесен шумо дабар дизайнои мощни тайёршон мекунӣ ва во мегиранд мемонанд инҷам барои шуморо ҳар як одаме ки дизайн мехарен результати 100% бигем 95% просмотри видео аз сабаби дизайн мешавад агар дизайн мощный бошад любой одам як бор клик метавонад яъне ки зер мекунад дар видеои шумо ва медора тамошо мекунад бародаро яъне ки просмотр мешавад дар ин бора ба ҳамин хотир дизайнотон мощный кунен и ай ҳама роҳи осон барои просмотр ҷамъ кардан яъне ки чӣ хеле ки ман шуморо ваъда карда будам топ 5 роҳи пул кор кардан аз ютуб бе монетизатсия ва ин хел темаҳо бисёре ҳастанд ки бояд донам бисёре аз шумо бо метавонед ки ҳамин хел мавзӯъро тайёр кунед ва ҳамин хел корро аз дастон меояд агар ки ҳамин хел видео интересный бошад шумода ва ки ягон идеяи дига доред ҳатман дар комментария бародаро хоҳиш мекунам бинависен ва агар ки бинем дастгирӣ бо ҳам хел ҳастай бо топ 5 роҳи пулкоркунӣ аз инстаграм мешава ва боз ҳам бо дар бораи ютуб мешава ва дигар ҳам хел якчанд таига ҳастай ва мо уже ворид мекунем дар канал ба ҳам хотир фикри ақидаро ҳатман менависем дар комментария ягон саволи важный дошта бошед ин қадар мехоҳем ҳам суҳбат шем мо ватсап имо қадар истифода намебарем бисёриё менависанд и бародаро ягон такаббурӣ нестай ба худо қасам мо дополнительный кор кардем шабона амӯзир ҳамун сабаб боиси проекто успех накесем чӣ хеле ки шумо худтон дидесен дер даже видео бурумадестай сабабаш ҳам яйва чӣ хеле ки дидесем мо даже студия ози нестай дамо ҳамин сабаб мо хостем ки шумо видео бе видео намонем ва дар гиҷое ки туғри омадестай барои шуморо видео тайёр кардесем ки анде канали шумо як пешравӣ кунад як видеои тарафи мо шава бардорад ба ҳамин хотир видеоро дастгирӣ мекунем фикри ақидаро менависем ва мо обещаният мекунем ки далнишни бо видео бо ҳам хел топ 5 роҳи пул кор кардан ва дигараш мебаре хайр дар паноҳи аллоҳ бошед то видеои оянда хайр